анекдоту гӯш карка. Я шофёр я раиса чанд соли сол мекашида, баъд амо раис фикр карда гуфта биям шофёри ма чанд соли сол шуд дама хизмат кеса мақсад бима кӯяко ягон хизматша буд кунам, ягон хизмат дошта бошада. бас ин шофёрш мега ки хай шофёрҷон гап зан чӣ хизмат кунам, ака мо як борака дар 20 соле ки ту мада шофёр будӣ ман тура як бор хизмат кунам, чӣ хизмате дошта бошӣ мега бугуда. хай мега раис хай ина хона харидан ларко, бачаро зан додан ларко, духтарашо додан ларкорай, мақсад бачам до бо хона харидан ларкорай ва я ҷудо кардан ларкорай. ба мегири ҳамин раис ҳамаша буд мекуна, фаҳмиди, хона мехараша, бачаша зан мета, ҳама хизматҳоро мекуна шофёрашда, фаҳмиди, полни. баъдашам ки рафтесиам ба мегарда мега хай ку шофёрҷон бо гап зан, мега чӣ хизмата бо бикунам да, ягон боша ягон хизмат бо бикунам. ба мегарда мега раис як хизмати дига аст, мега чӣ, мега як шофёри дига мегирифтӣ, мега ҳар мо дар қифо чахчах карда мерафтӣ.